نه دخترو یه 150 سومانم همو قایکی توبه کن خدا مونده که همو ته پوشکاتون رکلام کنی خودتون رکلام خوب کنی رینم خلوم بشم که راحت کده خوب برم ай мегум ягон модел неста ки ҳамин одеждаҳои моро реклама кунад ранги ҳамин духта хеле пушуна хеле ақиб шаброра пеши бар шаброра субҳаналлоҳ фаҳмидем ки пеши бар доре ақиб доре қаки реклама кунад бераҳмаш ба бунаи либосош ҳам майҷоша нишон метиҳад қаки ям моделайда аллоҳ ҳидоятон кунад хоб и духтаракаку просто айби худаш нест айби хунушай ҳамин хунуш ки ғайч дагия ба ҳамон хотир ҳар кора мекунад ина иҷа мо кабинет дорем иҷа оли кабинет 15 мезанам барои духтаро барои занако ҳиҷома метавонед ки биёе ҳиҷоматон кунанд созши аи коро мемонед агар ҳиҷоматон кардан ки соз нашиде бо личени гаймарӣ дорем ба дороҳои гиёҳӣ метавонед ки биёе личенитон кунем сартон айдаркунӣ мемонад памятон соз мешавад дигар ин корои ҳарома намекунед алло нигаҳбонту бошад ҳамун қае ки тоба кан худо монда ки ҳамун таҳпӯшакотон реклама кунед худтон реклама кунед дар инстаграм ютуб партои алло ҳидоятон кунад алло ҳидоятмон кунад салому алайкум худтон эҳтиёт кунед